салом дӯстон, барои дастрас намудани доруҳо аз сайти софсавдору истифода баред. Барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ё барои зиёд кардани вазни худ ё кам кардани вазни худ ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Агар дорӯи харидорӣ кардаи шумо фоида нарасонад, аз номи юристиҷа муроҷиат кун, возвратш мекунанд. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Фурсатро аз даст маде. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Видеои имрӯзаи мо якчанд хабари нави дигар баҳри ҳама нафароне ки дар канали юристиҷаи обуна шидагиянд айни ҳол моро тамошо карда истоданд. Хабари нави мо оиди дастурҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, яъне ки президенти кишвар ба коркунони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ якчанд дастур оиди паҳн нашидани ҳамин беморӣ додагиай. Бисёртар гуфтагиай ки назорат карда шавад бозорҳо, қаҳвахонаҳо, тарабхонаҳо, умуман ҷойҳое ки серодамай барои паҳн нашидани беморӣ назоратҳои ҷиддӣ карда шаванд. Ва ин таъкиди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳоли онест ки тибқи иттилооти расмии теъдоди беморӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон то шоми 10 декабр ба 12588 нафар расидааст, ки аз ин теъдод 12009 нафар шифо ёфтанд ва 88 нафар шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон аз ин беморӣ фавт диданд. Ба ҳамин хотир раиси ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид карда гуфт ва дастур дод ки дар ин бора назорат ҷиддӣ карда шавад дар ҷойҳое ки мо дар аввали видео номбар кардем. Ва хабари дигари мо оиди ҳисобот додани раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ, яъне ки Рустами Эмомалӣ аз натиҷаи кории худ ба намояндагони мардум ҳисобот медиҳад. Ба рӯзномаи ҷаласа ҳисоботи раиси шаҳри Душанбе ворид шудааст. Дар назар аст ки Рустами Эмомалӣ оид ба натиҷаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Душанбе дар 11 моҳи соли 2020 ба вакилони пойтахт гузориш диҳад. Инчунин масъалаи лоиҳаи бюҷетии шаҳри Душанбе барои соли 2021 ва иҷрои барномаҳои давлатию нақшаи чорабиниҳои мақомоти пойтахт дар соҳаи ҳунарҳои мардумӣ ва сайёҳӣ баррасӣ карда шаванд. Тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки агар ҳар касе ки ба саволи худаш ҷавоб нагирифт, видеои баъд аз ин мебаромадагиша тамошо кунен, ба саволи худтон ҷавоб мегирем. Чунки агар мо ҳамаи саволҳоро як видео карда ҷавоб гардонем, видео зиёди бад мешавад. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Давлат навистай: чӣ ба намегӯӣ ки билети худмон ин қадар қиматай? Мо дар чандин видеоҳои худмони гапа гуфтагӣ ҳастем ки дар ҳақиқат билет аз ширкати Somon Air хела нархи гарон дора ва боз сабаби қимат буданашам гуфтагием ки ба чӣ сабаб ин ширкати Somon Air нархи чиптара қимат кардагиай. Рабиева Шукрона навистай: ҳаму гражданино аз рӯи чӣ гражданинанд дар Россия? Кампир намонд, конечно гражданин мешаванд. Дар ҳаму ҷарам гургои Тоҷикистон кайфу сафо карда гаштиянд. Бечора халқи камбағал дар азоб. И ҳамон ба фикрам ира дар назар дора ки мега дар уҷа кампир намонд, яъне ки мардои ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия сафар мекунанд ва ягон шаҳрванди Россияро ба занӣ мегиранд. ҳамин чиза дар назар дошед. Инак тахфифи соли нави оғоз гардид. Нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, ба духтурони дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва муроҷиат кунед. Ба ҳама намуди дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. Аз номи юристиҷа муроҷиат кун, бо скидкат мекунанд. Муроҷон Исоев навистай: основания бемор дорум, оилам чӣ ҳуҷҷат ё чӣ хел овардан мешавад? Дар ҳолате ки шумо бемор дошта бошед ва дар Федератсияи Россия қарор дошта бошед, дар яке аз беморхонаҳои Россия муроҷиат мекунед ки мисол оилаи шумо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ягон намуд беморӣ гирифтор аст ва шумо мехоҳед ки ӯро барои табобат ба Россия бубаред. Ва дар ин ҳолат шумо аз ҳамон духтур, яъне даъватнома, справкаи тиббӣ метиҳанд ба ному фамилияи ҳамсартон ё ки
падартон ё бародартон умуман ба номи касе ки набоша справкатон метиҳанд ва шумо справкаро ба ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунед ба номи ҳамун шахсият ва ӯ шахсият дар ҳолате ки ба авиакасса муроҷиат мекуна ҳамун ҳуҷҷата нишон метиҳад ки ман основания дорам мисол бояд барои бемор ма табобат кардан ба Федератсияи Россия бурам дар ин ҳолат бе ягон монеа метавона ки дохили Россия шавад. Фозилов Зарбод нависад: салом ака, кай граница ҳуй мешавад мобайни Тоҷикистон ва Узбекистон? Илтимос ҷавоб диҳед. Мутаассифона ин чиз аниқ нестай, лекин ҷумҳурии Узбекистон аз 1 ноябр сарҳадҳои худша кушода карда ва иҷозат додагӣ ҳастад ки ҳар давлатҳои дилхоҳ метавонанд бо тавассути границаш дохили Узбекистон шаванд. Лекин дар иҷа як гапи дигар ки агар шумо ира фикр дошта бошед ки через Узбекистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёен, дар динагии барномамон мо қайд карда гуфтем ки Қазоқистон яъне ки мутобиқи моддаи 394 кодекси ҷиноятии худаш ҳамин гуна шаҳрвандое ки марзҳоро убур карда гузаштаанд агар ки дастгир кунанд ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашанд, яъне ки парвандаи ҷиноятӣ нисбати ҳамун шахс оғоз мекунанд. Месси нависад: ассалому алайкум акаи Сорбон, соли 2021 дар назар дора боз шудани сарҳадҳо. бародари азиз бахшиш ки савол буд ё ки ту просто ҳамхе навистай, ман нафаҳмидам мирам. Баҳриддин Рашидов нависад: акаҷон ҳамин дани момент билет дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои шахсони оддӣ коригар чанд сум аст? Илтимос ҷавоб диҳед. Видеои навбатии дама ака шуморо дастгирӣ мекунам. Аввалан ҳазор раҳмат ба якояки шумо ки касе дастгирӣ мекунед ва тамошо мекунед ва баъдан ҷавоб ба саволи худат ки шаҳрвандои оддӣ яъне ту ҳамёра дар назар дорӣ ки ягон асоси рафтан надоранд, билет барои ин гуна шахсиятҳо фурӯхта намешавад аз ҷониби авиакасса. Агар ягон асос дошта бошед, метавонед ки билет харидорӣ кунед. Нархи билет аз ҷумҳурии Тоҷикистон аз 7000 сомон боло ҳай. Шамил Хоҷаев нависад: ассалому алайкум ака, як савол дорам, через Узбекистон ё ки через Қирғизистон Россия рафтан мешава? Илтимос ҷавоб диҳед, пешакӣ раҳмат. аз این طرف نمیشود. دینا ما در ویدیو ما گفتیم که چندین نفرها انمی مرزها را عبور کرده میگذارند و نسبت یا پرونده جنایتی آغاز میکنند. با همچنین چرز بلاروس یا چندین نفرهای دیگر وارد روسیه شدگیند. از اینجا پس اگر هر کسی که چرز بلاروس رفتگی خواهش میکنیم که ریسکوات نکنند نروند، چون که بلاروس تصمیم گرفت همه مرزهای خودش از نو بسته کنه، یعنی که محدودیت در بلاروس جاری میشود. شهاب‌الدین نویسه: السلام علیکم برادر. تیا وقتای رولی کردگی و گفتگی که کسی دخترها را گپ میتیه و یگان دادوای میکنه به جوابگری میکشند. ایچ طریه یا ساز بفهمون دیگه نشود در قد کوچه قطعی یگان کس گپ زدن. این قانون تا خودت برآورده ای یا کی بد؟ برادر عزیز، این قانون من برآوردم. ممکنه که تو از قانون ها آگاه نیستی و قانون ها را نمیدونی. در حقیقت در جمهوری تاجیکستان همین کرداری را که تو قید کردی و مرا قید کردگی مثال میگیریم. اگر تو در جای جمعیتی رفته سعی یگان دختر گپ میپرتایی و او دختر اگر از بالای تو شکایت کنه، تا حتی ممکن است که 15 شبانه روز را حبس مأموری کنند. اگر مثال میگیریم تو در جایهای جمعیتی رفته سعی یگان دختر قطعش جنگ میکنی یا که حقارت میکنی یا که داد و فریاد میکنی، عموما ترتیبات جمعیتی را ویران میکنی. الکی در کدکس حقوق ویران کنی مأموری در ماده مایده اوباشی داخل میشود. یعنی ماده مایده اوباشی درباره همین آمدگی که ویران کردن ترتیبات جمعیتی و در اینجا جریمه تعیین کرده میشود نسبت همون شخصی که ترتیبات جمعیتی را ویران میکنه. تماشابینان عزیز، ویدیو ما جمع بس میکنیم. یگان سوال دیگر باشه سوالاتون میتونین در اینستاگرام یا که پایان همین ویدیو کامنتری ده بنویسین. برنامه‌های نوی ما را انتظار باشین. در کانال یوریست جی ابونه شدن فراموش نمیکنیم. خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه.